дар доираи бозиҳои даври сеюми чемпионати ассотсиатсияи футболи Осиёи марказӣ мунтахаби ҷавонони то 19-солаи Тоҷикистон бо ҳамтоёни худ аз Қирғизистон нерӯ санҷиданд. Ин вохӯрӣ дар варзишгоҳи марказии шаҳри Душанбе доир шуда бо ҳисоби 3-1 ба фоидаи ҷавонони тоҷик ба анҷом расид. Ҳисобро дар дақиқаи 41-ум ҳамлагари тоҷик Асадбек Ҷурабекзода боз намуд. Дар дақиқаи 71-уми вохӯрӣ футболбози қирғиз Бимирзо Шенисбеков таносубро барқарор сохт. Пас аз ин шогирдони Аҳлиддин Турдиев ташаббусро ба даст гирифта боз ба пеш баромаданд. Дар дақиқаи 81-ум нимҳимоятгари бо маҳорати мо Салам Ашурмамадов зарбаи ҷаримавии 11-метраро бидуни иштибоҳ дохили дарвоза намуд. Дар дақиқаҳои иловагӣ ба вақти асосии дидор бошад, Суннатулло Азизов аз як ҳолати мусоиди голзанӣ истифода бурда ба номаш голро сабт намуд. Ҳамин тариқ садои ҳуштакидовар аз ғалабаи тими мо дарак дод. Бозӣ бо ҳисоби 3-1 ба фоидаи мунтахаби ҷавонони Тоҷикистон ба анҷом расид. Ин дуюмин пирӯзии мунтахаби ҷавонони Тоҷикистон дар Кафа 2022 ба ҳисоб меравад. Бозии дигари мусобиқот миёни мунтахабҳои Эрон ва Афғонистон бо ҳисоби 4-0 ба фоидаи эрониҳо поён пазируфт. Пас аз 3 давр дастаи Тоҷикистон бо дарёфти 6 имтиёз садрнишини ҷадвал мебошад. Эрон 4 имтиёз дорад ва зинаи дуюмро ишғол мекунад. Қирғизистон бошад бо 4 хол дар ҷои сеюм қарор гирифтааст.